ҳамдёрон азиз, салому алайкум. Қарор дорем дар деҳаи Андароби ноҳияи Ишкошим ва омадем ба гармхонаи акаи Насим. Акаи Насим худашон набуданд ва бо занг задем, иҷозат гирифтем ки ҳамин гармхонаашонро ба навор гирем. Амирҷон, ту писарашон мешӣ? Бо писарашон Амир ҳамсӯҳбат шудем ва фаҳмидем ки ҳар сол инҷа помидор мекоранд, ҳар сол помидор мекоранд ва ҳамин помидор дар бозори қишлоқ ба фурӯш меравад. Ба дур намебурдиям. Ин алака бинед, ин ҳама чиндагиан, ин ҳама чиндагиан, ин ҳар як кило чанд қадр чиндаги намедонам, лекин офарин ба акаи Насим. Офарин. Ина бинед, дар баландии 2500 метр, 2300 инҷа. 2300 метр анам хел парни кардаги аст. Гармхона кардаги аст. ва бинед, заминашро барои гарм нигоҳ доштан клёнкаи сиёҳ партофтаги аст. ҳар як ваҷаб як дона шинодаги аст, ҳар як 20 сантиметрда ва баста баланд бардоштаги аст ки қадаш тахминан 2,5 метр шудааст. помидорҳо ман ҳамин иҷозат гирифтем хачинда якта чашидан, ва ман бе иҷозат нест, иҷозат гирифтем. ман якташро мо мечашем. худо хоҳад мегӯем ба шумо бисмиллоҳи раҳмони раҳим. бениҳоят помидорҳои бомаза. ва ин помидорҳо ҳар як қатораш як сорт бошад. ҳозир мо мерем, мебинем, мебинем чӣ боби сорт дорад унҷа. ҳолиам фурӯхта истодан. Мана дар қишлоқи худашон помидорро месабзонанд ва дар қишлоқи худашон мефурӯшанд. дур намераванд. ин як тарзи пеш бурдани зиндагонӣ, ёфтани пул. дидед? ҳозир ман нишон диҳам ба шумо. ин тарафаш навъи хай намедонам кимчи будааст. фито кимчи. чашми ман хира аст ку. инаш хазара. ва яш бо як сорти дигар. дебара чорни. Чорни не ки чорнигиша не. Сурх буд. лекин дигар хел. инаш дигар хел. барақат инаш дигар хел бана. нукаш. ман хурдаги нукаш. ҳамвор ваш дигар хел. бо истифода аз оби қатрагӣ, бочкара мондагӣ, обро метиҳад бо филтр мондагӣ, инҷа ҷои дору, бочкаи дору ва ҳар як қаторда яктагӣ ҷумак рафтагӣ, дидед? Мана рафтагию ҳар як қатор ҷудоштагӣ обаш. обро метиҳад ва ҳозир дохили гармхона 25 дараҷа гарм аст. ман ҳамдёрон азиз, бинед ки халқ чӣ хел роҳи пулёбиро меёбад. шумо ҳам ҳар яктатон фикр кунед, роҳи пулёбиро меёбед. ана ҳамин қадар гармхона кунед ки магазини қишлоқатон аз шумо харидорӣ кунад, ягон ҷо помидорам намебаред, намефурӯшед, ҳам магазини қишлоқатондо мефурӯшед. ман ҳамдёрон азиз, ин буд бо як тавсияи дигар оиди пул кор кардан ва зиндагиро пеш бурдан. боло клёнка нест, карбонат аст, оргстикломи карбонат бикарбонат аст. мана ферма кардагӣ. тахминан ин дарозиш 20 бошад, бараш 6 ба 20 аст. акон чӣ қадар пул меёбад намедонам, нестан ки пурсем. ман ҳамдёрон азиз, бо як бори дигар меравам. помидорҳоро тамошо кунед. мана инашро бинед. фикрам да ки ҳамсояҳо ҳозир гуфт Амир ки ҳамсояҳои худашон омада мехаранд аз хона, дур намеранд. бинед, дар паноҳи худо бошад. худо баракат диҳад ба акаи Насим. дар паноҳи худо бошед.